Маро мегӯянд ҷонона, на самом деле ранги мужикой. Ой, потом ма чӣ кор кунам? Ҳар кас мардак шида метавона. Алламтон мекунад. Гайз, тамошо ка, гайзо чо кардесан родной. Наметавонам дар мобайниам ё қуш бишам. Нигоҳ, ту фақат тамошо ку родной. Нигоҳ. Ман камераро дар ки ҷо бимонам ки ман биём. Нигоҳ ку родной. Он духтарак ман дар ҳамқа арӯси кал мефорад ки ба худо. Ура би калака бирам. Бинам чӣ хел хушрӯад. Калакаро ғам мете. Инҷа мешим тамошо шом. Гудай, машқ кардан гиред. Алиса, суруди. Открываю. Мефорам пар дошта бошум, хеле ку бугум Ҳиндустонда бошум, дига бугум да Дубай бошум, Москвада бошум, мефорам. Ё ки мошин дошта бошум, ягон кателакай, великай, геликай, великаям хеле. Короче, ман имрӯз бекор мондам, гап задистам. Мегӯм ки ами любой духтара париношон мақсадам бачаҳое ки қадшон гап мезананд, гуфтагиам ами гапҳоро ки ҷон ман битунам метунам, ҷон ту ҳама чи майи зиндагии майи, ту тамоми нафаси майи. Лекин гапҳошон чӣ буромад? Воздух. Ай воздух ҳам фоида, оксиген, нафас мекашем. Лекин гапҳои ӯ ягон майда ягон фоида намод. Хай не? Ака, мегӯм имрӯз бахтат хандидам. Чуа? Ман дар дастам як кило гӯшт дорам, 10 сум пул. Кадомиша мегирӣ? 10 сум пула? Э ака, хушрӯ фикр кун. Дар дастам як кило гӯшт, 10 сум пул. Кадомиша мегирӣ? 10 сум пула ҷа? Ма. Беақли чӣ ту? Чӯ беақл будам? Ҳамин одами баақл як кило гӯшти мондагӣ 10 сум пула мегирад. Ман рамазониям? Ин мега 12 этаж бирор. Ягон ҷо намебирорам, ин ҳамиҷа мемонам. Худат бифро бигӣ. Чӣ гуфтӣ родной? Ман мешинам барои $9 бо бигирам боло бирорам. Ваҳ очай дурогуро овара $20 шид. Мебарам, боло мебирорам, поён мефурорам, чизе ки Хайр родной, давиди хонаи ҳамсояро данг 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 дарвозаша зади гирехтӣ. Тамом ака, рафти. Бурушла кота. Не, панотон бахто баъд историё шумо ақл надоред, давай. Ираби кайфш кадиса. Кайф, мужик. Good morning, guys. Хори чат бикафа. О, дати ҷон. Good morning. Мемирам бародарона. Да ӯ суно будам ҳайрон мешидам, мегуфтам чӣ ба ё пойлинч мегарданд, чӣ ба ай хонаро тоза ай беруношон. Хе миёри раднам, хе фир мети. Фаҳмидӣ? Эй не фир намети.